این کنسرت هم میمونه یک مرا مونه یا که مرا خدمت و قبل مونه اورا نمونه. کاچستوی سیومکا و نخیلی چیزا رو در نظر داشتیم شما هم کسی ماده مقالات کردین؟ ما بودیم در برنامه. برای چی ما تا حاضر همون کارای خیلی ما دوام ندادم. اینم پیش اومدن ما همچه پریکول کردم من بدرم جان کنم. مرد درک میگنم که ای پیش ببینن میرسن. او میشوند. منیت و دستاتش نه. چی بلوگرها یک قسمانو صنعتکارا یک قسمان همه بلوگرها بگیریم در همین شو بیزنس هم. یا پروسه در یا باید درست خواب نمیشید داخل پادشی. یک پرای روی ما بود تو هم خرسنده. زاتو هم مرکدی. Çok adil ola. Ne isteyecek? Ey akısı reklamaya çıkaçtı da. Al ola. Ey Suzi. Çok adil şey. Reklama to bakat kadın. Bovar ki. Da badi patpiçi koku mi reklama ton zada giyay. Reklama to yoktun. Dafka Amerikanlar patlıçko ganda dusname duran. Салом алейкум. И барномаи нави чак чак гапу чап ва меҳмонои имрӯзаи мо нами аз замин то боло ситораам. Якта Фируза Хафизова худаш басай. Ва минадори хидматро барои қаҳвахонаи XS баён мекунем. Чо кардем? тайёрем? Гапу чапҳои девонааст ки дар рафтем. Ассалому алейкум. Чо кардем? Созакен, тенҷакен, хубакен, ҳама тарафа ва ҳама каса ништиякен. Понятно. Имрӯз барномаи нави чак чак гапу чап ва дар меҳмонии имрӯзаи мо на самом деле дар ҳақиқат яке аз сахттарин ситораҳои хел мекунам именно дар ин барномаи ма якум бори хеле ситора омадиста апай Фируза Хафизова якта харсаки гизава шава Рафаэль Гулов ва Сулаймон Сафаров. Ҳамҷа айсар бегем Рафаэль Гулов ва Сулаймон Сафаров. Шоми душанбе ва тоҷикбача шоу. Апа хуш омаден. Соз тинч хуб. Акай Сулаймон, Рафаэль шумо якум бор нестен. Лекин Сулаймон ҷон хай хита табрик мекунем. Шоми душанберо ба обрӯ гузаронди ака. Камтар дар бораи ҳамин нашрте ака. Конкретно в общих чертах, да. В общих чертах, вкратце бегу ки барнома аввал аз ҳамаи мухлисон миннатдорам, аз ҳамаи сарпарастон ки мо дастгирӣ кардан, бовар кардан ва худи барномаи мо дар муддати хеле кӯтоҳ вақтмон кам буд. 20-25 рӯз вақт доштем ки
هم با نوار گیریم جایی که در کار بود و هم صحنه‌های حجبی را می‌کنیم. حجب خودش یکی از самый сложный жанр это юмор. برای آدم خندوندن چقدر مهنت کردن در کار، چقدر فکر کردن در کار، چقدر نوشتن در کار. وقتی که صحنه می‌نویسی ریپتیسیا می‌کنی می‌خندی. دسته بار ریپتیسیاش می‌کنی دیگه نمی‌خندی میگوی. این در ریپتیسیا؟ уже کم در قیمتره برای همین کامو کامودیش هم هست. پلیس مونس هم دارن که حرکت میکنیم که با در آینده با برنامه خوبتر کنیم با جالبتر شوند و با از خود میندارم دوست عزیز که ما قد خود یکم شناس شدیم و بسیار حرمت میکنم هر یک شخصی که صنعت هم میفهمه صنعتکارای امی اسکوسوی با هر یک آدم رویه خودش داره پوچکی خودش داره و هر یک تای شما در پوچکی خودتون بهترینه азур рамадака айгапои худат мебурая ки дар бораи шӯхиҳо гуфтем, шӯхиҳо тайёр кардани сӯса, лекин ака ман ҳамуҷа ранги зрители штагӣ будам. Ростиш ака шояд ки сахтат мераса, не ки шӯхиҳотон хеле айбат слабик буд. Хеле айбат ира худат медони ака. Именно ҳамин юморда камтарак ҳаракат мекунед, мисол барномаи оянда дар ягон юмори зур. Якум барномаш шоми душанбе 2015 буд. Якум барномаш 30 нафар буд. Баъд то ҳозир ҳамагӣ 5 барномае ки ман мондагиаш аз ютуб боз удалид кардагим дестам фақат ин барнома аст ва ҳар як намуди жанри ҳаҷба дар ҳамин чӣ ман эксперимент кардам, яъне ки халқиам кардам, современнирам кардам. То есть ҳамхе барнома буд ки худоро ҳамати обид асомов омада баромад кардаги буд. Шахсе ки дар Россия толоро чанд ҳазор нафаро да баромад мекунад ва ҳама рахтада яхандара мекушад. Леки ҳам хештаги ки дар шоми душанбе мо таклиф кардем баромад кард. Аудиторияш сложная шоми душанбе ра бисёр аудитория қинай ва ӯра шеърои рӯдакиқати хандондан ягон хеле адабӣ бад кати хандондан намеша. Барои мо камтар сложния ва дар рафти таҷриба мо дидем ва оз яку фаҳмидем ки чӣ хеле ҳаҷм дар кора ва дар оянда бо худохат хеле нахсар мешавад. Фаҳмо. Апай Фируза созени да. Этот подожди, я кое-что добавлю. Добавь. Ма аввалаш да мекем от души хандам. Ну да, есть нюансы какие-то слабые. Ҷошба аввалаш ба именно ҷошба. Бисиёр ҷош да ма хандида Бисиёр ҷош конкретно. мисол. Эмоции у меня были хорошие, смешные. Ну ты можешь это не все может. Нет, там были и плюсы, и минусы. Да, согласен, но ма от души хандидагим, честно. Не то чтобы хвалить, могу что макар Сулаймону то, что минусом было, то есть базы Джой не смешно будет, но Джой хандоваром будет. То, что ты сейчас говоришь, я вот это как бы... Фаҳмо. Апай Фирузаҷон, ай хотири ки барномаи мо кам дарак саволҳои провокатсионаи хеле мо дар конузи апай Фируза кай шумо байтхона сар кардем, солтон чандаи хеле савол не. Ҳами дар инстаграми шумо почти через 2 сурат як отметка мешавад. На фақат дар инстаграми шумо ва дигар ситораҳои тоҷик ҳам мешавад. Ҷамолӣ 65. این نفر کی است؟ و یک بلوگر ایرانی اینستاگرام پیش میبره. فیروزه حافظ و میوزیک کردگی اخچه و من نیستم. و فقط همین استوریو مرا میگیره میپرتوید. درم سایتش لوگوی چیزی مرا بیو میپرتوید. در سایتش فقط خچات میکنه میکنه که جمالدین. آدمو فکر میکنه که او سایت ما نیسته. سایت ما فیروزه افیسیالی نویسیه. برای همون یک سایت دارم من. با نام خودم. در سایت شما هم هست اپاش؟ کدام؟ در سایت شما این نام افیسیالی ده هست که شما جمالدین 65 بچه‌ها جمالدین 65 اتمتکا میکنه این مینا شما یعنی که امی آدم وقتی اتمتکا میکنه یک کس ریکلام میکنه که میذاره این فلانی این فلانی دکجات میتکه کدگیم همین دستانچه خودتون نه استرانچه خودم نورات میتکه اینا می استرانچه خودتون نیسته نه استرانچه ما جمالدین عموما نیسته اون مرا اتمتکا میکنه نه ما مرا اتمتکا میکنم نیسته خیلی значит او فیروزه حافظوی چی لیبی ده همش لیبی است یک تا فیروزه حافظ افیسیال نیسته که مایم تمام غیر از وای там شبنم میکنه там فرزنای خورشید میکنه یعنی که شما نمیکنه که یگان تجده من نیستم وای مو چند سایت توی کداگی همو جمالدین نمیدونم چند تاش اسمان چه وای همو برنامه همه آدمای نامدار سایت توی کداگی ما کداگی شبنم کداگی так далее هم بسیار هممون اوی کداگی وای خودش ام سایت کوریر ود میکنه پیش میبره او سایت مو عموما دخالت نداره просто иногда ما
наблюдать мекунам ягон чизое ки чересчур мегзаронаку ва менависам ки удалит кун контроль мекунем о контроль мекунам ба удалит мекунам ана версия хидум кати ба ма хиёл мекардам ки ҷамолдин 65 як писар ягон одами калон яъне ки ягон бой ва аз ҳама ситораҳо реклама харидагӣ ман хеле хиёл мекардам шидапа ҳазор омад баъд апас нашод шоми душанбе нашод шоми душанбе макан тарага Сулаймон хафа барои чӣ хафае напаш барое ки ман хелайда ҳамин любой барномае ки мешавад дар ҳамин тоҷикистон любой продюсер администратор менеҷер фарқ надорад ки барнома пеш мебарад яке аз онҳо санъаткорро файрод мекунад ман хоҳиш мекунам ҳама ҳамин одамое ки ҳамин корро пеш мебаранд ба ҳама ба як чишм нигоҳ кунанд фарқат надорад ӯ санъаткори оли нав саркардагӣ начинающая ё ки дар байна ё ки дар сифати аълои болоа фарқ надорад ҳамара бояд ба як чишм нигоҳ кунад вақте ки як ролика мекина сар метия якум дараҷа мега о ира ман як паток мекунам сар метим бурава баъд дим паток кушда дига санъаткорро меёри сеюм паток кушда не кори хатоги шумо Сулаймонҷон ана мидай ки ҳамара ба як чашм нигоҳ кунед вақте ролик мекунӣ 10 та санъаткора дамҷа 10 та санъаткора баандозен дам ролик якташ мебина 9 таи дига шавису хафа мешава фаҳмидеси мара барои мо ҳар як одам мо мисоли гап айрӯи эҳтиром меоем пеши шумо ҳамхе неста мо 1 сол 2 сол 3 сол неста ки қатъи шумо ҳамкорӣ мекунем яке аз онҳо бисёр продюсеру мисол администраторо кардем мо ҳамаи мо кати ҳамкорӣ мекунем ба он шарте ки қадрдонӣ кунанд вақте мо пеш барномаи шумо меоем мо расход дорем мо ису дорем ису дорем суруд дорем ҳамаи чизоро мо айкуча намегирем мо мақсад ҳамаи чизоро айвай мекунем мақсад трудица мекунем это всё труд барои ҳамун труди мора ман хоҳиш мекунам ки ба назар бигирену ҳамара ба як чишм нигоҳ кунем ман ягон бор сини ягон продюсер нагуфтам ман ягон бор сини ягон продюсер гуфтагӣ нестам ки шумо ин ҳами консертам мемонед якум мара бимонед ё ки мара хидмат оқа бимонед ӯро намонед ман ҳама вақт як лухт ҳамара дар иҷа ба назар гирифтагиму ҳамара гуфтагим ки мақсад ира аиш хафа накунед ира аиш кама зиёд нигоҳ накунед барои ки ҳар як инсон ҳар як санъаткор труди хича мемонад вуҷуди хича души хича мемонад дар ҳамон болои санъаташ баъд меояд мисол ҳозир аки як саволе худда Сулаймонҷон ҳамин санъаткорон наёянд шоми душанбе мегзара саволи наст саволи беҳтарин акун шоми душанбе санъаткоро қатъи ҷолибтар мегзаранд бале лекин мо бо нақша дорем ки ман мехоҳам ки шахсоеро бо таклиф кунем ки аз санъатам дур бошад не ки допустим ягон архитектори зуд ягон хирург смешни мекуне это хорошо то что мақсад шоуменои ханда шоу файрод мекунӣ санъаткор файрод мекунӣ модель файрод мекунӣ это разнообразие это очень хорошо но всё равно мусиқӣ бояд вуҷуд дошта бошад куда дарони ҳамонҷо без санъаткоро барнома 50% ранг шавад мекунад и ҳаст шумо фаҳмидам дар ин бояд чӣ гуфтанем ки вақте ки як барномая монтаж мекунем пеш аз сар додан ҳамун даруни барнома дар мо мебинем ки кӣ ҳастай мисол имина ҳамин 40 дақиқаи барнома дар мо чӣ дорем дар онҷо яъне ки имрӯз дар барнома гуфтанем имрӯз дар барнома допустим ягон танцевальни группа боша ва я мемонем то есть ҳамоно мебинем ки дар ҳамон барнома ҳастанд агар бо шахсое ҳастанд ки вақте ки мо дар ролик ҳамае мемонем ва ҳама нестанд дар поин комментариё мешавад ки шумо мо фиреб кардед чи ба ин санъаткор нест дар роликет рафтаистай ё дар роликет ин санъаткор рафта чи ба вай нестай мо тамошо кардем не то что ки чизе ки ҳаст реальность шоу да чизе гузашт ай ҳамун шоут майда ҳамин як дақиқаву 2 дақиқаву ҳамун мисоли ҳамун рекламатаҳо мисоли 1 минут мерава рекламата дар инстаграм мисоли 1 дақиқа мекунад кӯшиш ки дар ҳамун 1 дақиқа як параи рӯи мо бутова мо хурсандем зато ҳамара кадем барои як санъаткорро нишон додан мо вале шинахтам ҳаракат мекунем ки ҳамонро баромадча ҷои шираша нишон метон правильно як тарафи гӯшонедам ҷои шираша вақте айни ҷӯшиша барои ман ҳаракат мекунем як вақте нишон дитим ҳамун тамошобинам бинанд
همون شیره بینم و بخوا که هم بوغ همش حلوات داره اما چی منو میخوینم خیلی یعنی که شما گفتین یکم قسم برنامه رو وقتی که اومد شما وقتی که برنامه شما دوشنبه اومده شما ای مبانی برنامه اومده получается قسم ну я же была там были شما یک قسم دیگه مش بدین это не ответ Сулаймон джон это не ответ это не ответ а Фируза и ответ ихда дака ما буду да барномаи она имеет в виду апам айтан шумо бугум апам имеет в виду ҳами материала полный мегири ҳамун якум қисмда ай хоте ки худ набир мегири я набуди микс мекуни один қисм ты пахшат мустақим несте ку сразу ама аввала бигири мони бале у тебя же не пахшат мустақим набуд ку это была съемка правильно это было монтаж а в монтаже было все ровным счетом надо было ҳама ин гапок албатта мама ира ба инобат мегирим ма ягон хихи ма правду накистам ки не ман прав хихи ман просто ман мнениема гуфтистам ва албатта чизе ки шумо мегин ин наоборот хуб айда бале мегин ин наоборот айда ида чизи хуб нест ки вақте ки одам рӯзрост мега фикра ва мо ира қабул мекунем ма наоборот ҳурмат мекунам апай фирӯза ма чӣ маъракае кардагим на танҳо шоми душанбе дигар маърака будам апа чон прекрасно медонам фақат таклиф мекунам ай Сулаймон да пеш ма калон шидаги ты бачао ай соби барои амо ё намедонам агар хато накунам да на мо имрӯз пага на дина надидаем якдигара пеш ма да калон шидаги апай Фируза гуфт ки ҳамаро ба як чашм нигоҳ кунем апай Фирузаро ба кадом чашм ти нигоҳ кардӣ ва кира яъне ки дигарро ба кадом чашм ҳамира камтара корректировка карда ҳамин ҷавоба мехоҳам кард ман ҳамун ҷо як каса дигар чишм қад нигоҳ кардам тамом як кас ном не барномаи мо ҳамин хоҳиш мекунам هیچ کارا نامش نگیره دا اوجا کی بود من میگم که با چشم دیگه نگاه کردم یا آدم اونجا زیوارفا نه یک آدم من دا اونجا دیگه چشم خالی نگاه کردم دیگه هم برای چشم خالی هم آدم زن میتونم اونجا دیگه چشم خالی اوه نایس Рафаэль خود چیکار کردی جبرات سوزی تنجی خود گام ندادستی апай Фируза и уже сеюм чорум барномаи моя якум барнома да блогерро файл кардем дар уҷа муҳтарам Рафаэль Гулов омада буд ранги ҳамчун представитель шоу-бизнес омад представитель я то что там работаю ну представитель шоу-бизнес да смотрите яъне данный момент апа чӣ хеле ки як касе дар гап мо гузаштаиста оста привлекать кардастем чӣ хеле ки дар сари барнома гуфтам якум ситорае ки хеле машҳури масштабни шумоен ҳазор раҳмат як бор дигар лекин дар ӯ барнома Рафаэль як гап мега вақте ки дар бораи шоу-бизнес камтара гап мезанем ака шоу-бизнеси моро хеле айтор нигоҳ мекунад апа шумо не шумо более-менее хеле да айтор хеле кия ҳаму пранкер ҳаму сар ҳаму гӯшти фалон гуфта хеле свистака смотрит да я ему задаю вопрос Рафаэль барои чӣ мисол трам блогери маям блогер фалониям блогер лекин ты более-менее кати шоу-бизнес там рафтомад мекуни паласкация мекуни Иисуса а мы уҷа да нестем гуфта хеле провокационный вопрос и он мне отвечает в цвет говорит барои ки уровень шоу-бизнес дигай уровень шумо дигай хафа нашем это нормально он в принципе правильно говорит возьма шумо камтарак ай у барнома чикаем что в курсе бошем не гапат дуруст Рустамҷон мебахши гапта бридам чӣ ба не вес Россия шоу-бизнес қати блогерои российски ҳама якҷоя мешинад пранк мекунад видео снимают якдигар совместно кор мекунад якдигар кати чӣ ба не чӣ блогеро як қисману санъаткоро як қисма ҳами блогеро бигирем дар ҳами шоу-бизнесам все это называется шоу барои ки иноам шоу мекунанд морам шоу мекунем какая разница барои мо бояд ҳамкорӣ кунем мисол блогеро кати санъаткоро совместно ана нигоҳ кунем апаш нигоҳ кунем ай ходи ки шумо артистае правильно артисти нами бигем ки ҳама вес ҷумҳурӣ мешиносанд нигоҳ кунем муҳтарам Зеваров беҳрӯз Зеваров як клип дорад
зур. Бафикром фамидаги. Да. Просмотрш 28000 буд, я 3-4 моҳ пеш, лекин видео худаш бафикр агон ним сол шудаги. Вай кас статуэтка мегира. Статуэтка ки кадом приз хеле тамисус мегира 28000 просмотр. Ҳамин саволи ма барои чи ҳам хеле буд ки барои чи шумо моро айтор нигоҳ мекунед, у вас 28 тысяч просмотров. На видео хеле клипи ки хай расход неда, там спецэффект, духтаров, фалон. Ман мебарам як видео на хеле ягон просто мекунам 100-300 ай ҳамин хотир гуфта будам. Анаки Рафаэль ҷон туда мегардем, нигоҳ кун. Ту меги ки уровень гуфта буди, уровень фалон буд, уровень мо фалон буд, яъне ки шоу-бизнес. Апа мора муҳтарам Сулаймон чӣ фарёд кард? Шоми душанбе фарёд кард, ҳазор рамати ака қадр карди, меҳмон карди. Рафтем апа ака мо ай хотире ки представитель як кӯчаи блогер шоре ма ҳамаша наблюдат кардам апа. Вот полностью наблюдат кардам ки чикор мекард, ко на самом деле уровеньшон бисёр там Иисус не. Хорошо, я там что заметил, апа? 10-15-20 минут мезгара муҳтарам Беҳрӯз Зеварова, намедонам чӣ прикол карди? Чӣ шӯхӣ карди? Да, что-то там случилось, он хафа буд, ма ҳаят ромадеса будам ки он такой настроениш набуд. Гуфтам чӣ гап шуд? Гуфт ки ам хеле ин кас шӯхӣ мекунам, шӯхира гавзагам. Набоша набуда нимадам шӯхӣ кардаги. Ана اونجا ایروی کیمود هم خیلی تاوری دادیم که خیلی بهروز یکی از بچه‌های سوریمین یکی باید شوخی باید فهمم. باید فهمم تو ایمینا بهروز باید شوخی فهمت می‌گویی ما باید پیشایی گفتگی کنیم که ما شوخی میکنیم باید گفت اون پاتاکی والده گفت که گپ نیست. بعد هم خیلی بود که چیز هر یک مهمون گذاشتم و پیریخودمون چیز بهروز بود یعنی که امروز در مهمانی ما продюсер مثلا сарояндаи звезда таджикской эстрады Беҳрӯз Зеваров, как вы думаете, это кто? У нас в гостях Ҷонибек Муродов. Допустим, хеле переходо ҳама через Беҳрӯз. Вале як переходе ки Зулайхо Хатиба тоже через Беҳрӯз буд. Мо ҷо гуфтанӣ дидем ки имрӯз дар мehmoni мо мисол Зулайхо Мамадшоева, Зулайхо санъаткор, чанд сол дар саҳна, модар, соҳиби фарзанд, актёри дӯстдоштааш фалон кас, варзиши дӯстдоштааш фалон чиз ва ҳайвони дӯстдоштааш Беҳрӯз Зеваров ба фикри шумо ки? То есть Беҳрӯз Зеваров медист. Переход Беҳрӯз Зеваров. А там неправильно прозвучало. Маленькая пауза и ба фикри шумо ки? Савол ба фиктон, тем более як ҷоя кор мекунем. И шӯхия як. Яъне ки в любом случае я намуд прикол кардем ки подожди, сейчас да расскажет, там еще есть. Давайте. Вот, ба фикри шумо ки ами ҳайвон дӯст дошт? Хай вай аввал фаҳмид, хандид, хай гуфт намедонам фалон. Не, така Сулаймон. Шумо саҳна дадем? Уҷа кам тарак но дуруст ам умед будем и душу. Он неправильно же это говорит. Чазо. Я реплика партов. Реплика зиёдати гап зад. Я реплика ки вообще сценарий да набуд. Я реплика зиёдати партов ташид ки реплика вақте ки мазмуни шӯхира гум кард. Мазмуни шӯхӣ гум шуд, дуруст мегӯфт. Да, бромадес, мазмуни зиёди дона. Дием касак, мазмуни шӯхӣ гум шид, баъд это прозвучал бахшиш зиёд макам тарбузи. Хуб, яъне ки ҳамун шӯхӣ ба мисли оскорбление рафт ба тарафи Беҳрӯз Зеваров. Баъд ҳама хандид, это было жёстко, ҳама хандиду, хай ну каса нафорид. Баъд ба ҳамин хотир ба яъне ки Беҳрӯз Зеварова шумо ҳайвон гуфтем. Правильно? Ҳайвони дӯстдоштаи хатоби ҳамун видуши кардем. Я так помню то, что он мне сказал так, да. ҳамун хел типа хай мо пурсидем, ака мо гуфта наметонем ки ягон шеър қатибаи хануда наметонем, вай қинаш. Аба чо бубро якаса. Не, подождите, оказалось бес нагасон. Яъне ки ҳам хеле хатоги буд, просто барои ҳамин ҳам хеле хатоги буд ки ҷоя реплика лишни рафт ки мода набуд. Не ки Беҳрӯз Зеваров то охири барномаи дастонария мо буд, яъне ки ҳар як переходе ки мешид звездо қати через Беҳрӯз буд. Баъд охири даҷа мо як сюрпризи зуд тайёр кардагем Беҳрӯза ки афсус ки нафаҳмед хафаш кардем ромад рафт. Вай бачаи габра вай да камтар вай да як каси чӣ мега вай дилиш мегира гап вай мисол ҳамҷо иштаги да ҷо навиштаяниш ки туда шӯхӣ кесам прикол кесам чӣ хел то қад мекунӣ. Инстаграм хато накунам шумо кати Беҳрӯз Зеваров хеле дӯсти ҷонӣ аст. Будай
Yoki هستیم هستیم یا کی بدن هستیم یا کی بدن با فکر خیلی خفنست نه خیلی چوپرایی این روزا وقت میگذره اون успокоится با همش نقص میشوه این مثال Ака алалашки шоми душанбе это не концерт. Шоми душанбе и на самом деле шоу. Там шоу. И нам пеше омадани мама амча прикол кадя мама друмджан кно. Мама прикола. Даже мне смешно было об этом. Ма дидум хи-хи хандидесян гуфтум хи-хи. Мама ранги шума на на самом деле чи мехал. Любой гап просто одам будет хушорона коркна. Раз тебя прикол кадан дауджа, там дважды приколка, базания гунол тамо, мечини хафашида, ничего хафашида. Когда приколна мекан, удам чинохтар, удам ки действительно строит, ва меги, мо авзавшу шуди фам таклиф кадагем диге дар барномаи пештара. Вақти ки удам таклиф мекунад, қатива шухи мекунад, ва удам значит дастгири удар, ва юмра. Не, ака уже раз сега в юмортон камтар гуфти хтон зиёти рафтага ку камтара хато кадаган уҷа маълум шуд ки мақсад ака ура ҳайвон охи у я одами сустар нафтин ҳайвон шо ҳо анака ҳами темара камтар дига ма то тема апа дар бораи уровень гуфтаиста будем я момент дига апай фируза ози форатномара ҷанг кунем форатномара чизе бигем ма мегум апа ма чиза бояд бигум бугу ки яке мекафи тамом бисмилла сейчас вот это закончим и по вопросам пойдем Беҳрӯз Зеваров ҳамин момент насчет уровень баъд шумо омадем шумо дер омадем вақте шумо мебиёед маҳмадшоя мехеза мерава форатона ҷавоб надем лекин ман ира бояд бигум зулайхо маҳмадшоя мехеза мерава ай шоми душанбе теперь фикре ки одаме ки ай беруна ай кучаи хича блогери хели пасти там бигем чӣ мекунад хиёл мекунад ки там шоу-бизнес дар болоя ай боло нигоҳ мекардам гуфтанем ҳамин ду момент Рафаэль и савол тудай кстати апай фикрзадане и савол тудай ҳамин ду момент Беҳрӯз Зеваров прикол да мехеза мерава ва зулайхо вақти ягон инсони дига мебиёяд мехеза мерава полный розма чӣ хеле да. Все, вопрос к тебе. Вот это ты имел в виду, что уровень это, то все. Слушай, уровень шоу-бизнеса, когда ты... Да, я просто так я в этот раз хабна мечтаю. Подожди, я уже... У тебя шоу-бизнес ира грибоват, когда гауза. Неич камара грибоват на карда. Грибоват, что там говоришь? Hiç kayış ne kardas? Herkes, her bir insan kıdış. Misal medona ki cobra çi kokuna çi gabzana. Am xelas. Беру Зеваров причиной кыдыш кати хеста графтаке. Илиз лаху мама шо причиной кыдыш кати ки шахси личный. Ма нами шояд бдоном догадываюсь как-то, но кори шахси ваю я мачи хуртурум ваю демсо. Ма уровень чира дар назар доштем муджаки. Качество съемка не хедизора дар назар доштем шумо ама касама да нападат карден. Вот, у нас тоже качество все есть. Подожди, да слушай. Ма чизи ки хидам пешаки съемка мекардам и съемка мекунам, хамура дар назар доштем. И то, что ты раньше снимал, вот это я имел в виду тогда, то, что по уровню то, что я снимаю, не подходит. Мам хамура дар назар доштем. Я камеш, подожди. Но, я это скажу. Амикасе хесра, мегумфу. از بعضی آدم و دل میگردر و وای دل میگردر و فو میگم فو از بعضی آدم و دل رفتگی از دانم خود ما мысль тамом کنم ما научила дар назар доштем. Тамом, нигоҳ кар. Уровень видеои съёмкаи мо инихта гуфти, правильно? Хоб пешанги. Давай пешанги видеои мо карди полностью видеоитро муқоиса мекунем ва просмотро карди ҳамун уровенша мегем. Ты ягон видеои ма зиёд аст? Ты бедро комментария бхон. Ты фикри марда ма бибин. Ку бибинам ҷаштагио ки чӣ меган. Мебахши агар ҳама имеет значение. То, что каждый раз хама авлод ҳақурат мекунад вай мекунад, это значит то, что это уровень большой для тебя, да? Хорошо. То есть ты амхе ҷавоб додӣ. Ман амхе ҷавоб медем ки. То есть там хорошо. Смотри, подожду, говори. Дальше. Як чизи качественный карди, это означает то, что адамо тамошо мекунанд ва меган мебинанд комментариёро мехони фикри мардумам хиастай.
То есть جواب дали. Хорошо, Рафаэль. Ты джурай мои, мы джураги мекнем, правильно? Если мы с тобой дружим, почему ты ведешь себя, как будто мы с тобой не дружим? Когда? Матра история на когда подожди. Матра история на когда Вахте парамера уҷада мехоян шакарочи ты чу барномара рафти уҷада карочи беақлоштаган бетаҷош чува мехоянаш это его право мара ҳеҷ кас нахоидаш ҳар кас фикри хит чага ҳар кас фикри хит чага ма гуфтам кирам запрет мекунаш сейчас такое время у каждого человека есть своя свобода когда рафтан там шоу-бизнес ой туда не ходи ваю задаги неста барномаи тра или мара ҳар кас хит чага мекуна нигоҳ ке афа задаги неста мега хорошо шумо шайха мешнасем ку гавза اینا خیلی توجه کی افراد میگه چی کامنتاریو را بدرو بخون و راست کامنتاریو دا بسیاری بعد نگاتیو کامنتاریو نه کی دابا ما قچمه نه که همه ده هستن تو یگان نودام ولی گوش تو برات یگان نودام یگان بونات که جاب یو تام هیچ خیلی دا کامنتاریو مینویسن کیرا کپای فیروزا را هیچ کار نمیگن من میدونم لوبای پاش بنا اپای فیروزا بیا صورت بگیره ها راست گاد ببینم باید همش نشینن مینویسن اتوش تو نکی دا کی چی یا ما بعد ابی گازم گفتی چی بعد ابی برای که نفهمیدن فکری ادبی مرا همو аудитория кем جشتگی بود گپی ادبی مرا نفهمیدن خسنا даром нападав кадан мне придется забони фаҳмой кучака дига гап зандай не ма али комментарио ма чира гуфтам ира як чида вай додабда кавтарак гам додабдан аво як чистон гуфтам дику ой так заберот аво чистон да دلیم شامل دلیم گه بردارن تلا میکنم аробабе бо саволо айза салом алейкум апай фируза дар бораи кумитаи забон гуфтанем ки ҳозир план дорам барои матнои сурудои ҳофизора тафтиш кардан шумо дами чӣ гуфтанин аввалаш ки санъат забон надора санъат ҳудуд надора санъат як чизе ҳаста ки чизе ки дар ҳами мо ай замона мегирем суруд мехонем хенеста ҳар як замонаи ҳами зиндагӣ ина мисол қисми ҳиндустон мерем ҳар як ҳами филме ки ҳамо месозан ку ай ҳамо филм сохта ва ё суруд месозан ҳамо сурудошона мехонанд мо ҳам ҳами хелай мо ҳар як қисми зиндагӣ оли нами суруди фура ма хондум ку мара мисол айсо гуфтан ки хай ҳами суруд ба шаъни шарафи шумо намега ҳами суруда нахонед ма гуфтам хоб шудааст шуморо маъқул неста ма гирифтам ай тамоми сайтом удалит кардам ҳамон чиза не ки чизи хуб чизе ки ба дили мардум наздик ки омад биромад бомбаши биромад ҳама гӯш кард тамоми одамо гӯш карданд ҳатто одамои ҳами давлат ҳамаш бо мара бисёр вай карданд поздравит карданд ки бисёр суруди хуб хонди дар куҷое медидан ҳами бо ҳамун суруда эмина ҳамун суруда мегуфтанд ки эчқевай сурудут хуб эчқевай сурудут зур бо ма баҳра мегирифтум ай чиз ки мақсад одамои огоҳгода маъқул шуда ҳами суруд хай значи чизи хуб буд ки мардум қабул кард беҳад ҳами суруд бомбашид ма да мисол ма ҳеҷ када ҳеч намегӯм ин чиза мардум қабул мекуна ин чиза халқ қабул мекуна ҳамин чизе ки чизи хуб мебахшен ҳамин ҳуй хурдку чиста точкиш гав занем вай дига қапида намешава барои ҳам санъат як чизе ҳаста ки вай қапида намешава вай меброя мерава худаш ҳамин вуҷуди одам худаш меброя мерава ин ҳамо санъаткорем якҷо мешинем як сари як пиёла чой як дустокати мешинем мисол ай байни мардум камтар дур худмон камтар сурудхонӣ мекунем махоне вақте ӯ сурудхонида илҳоми одам мебиёяд ҳамон илҳом ки омад суруд худаш мебиёяд баъд мехониша баъд ҳамонҷа бо як қисм суруд ҳами дирини дил пайдо мешавад бо хайна оҳангсозои хуб кати ҳамкорӣ мекунем ин оли ма мисол гап ма намедонам ки ма оянда да бисёр сурудои хуб дорум ма бисёр ай таҷрибаи ҳами зиндагӣ ҳами асри 21 мехоҳам бисёр сурудо пеши мардум пешниҳод кунам сурудот ма матнош намебарем ба кумитаи забон не намебариму не ки ма шонаи худо ма як гап мегӯм шумода ма единствене инами суруде ки ҳами фу мегӯм фура хондагиам дар ин ҳами суруди дағал дорум ма дига тамоми сурудои ма суханош
беҳад хубай. Ма айқади куча сухана намехонам ҳеҷ вақт. Шоиро ина шоидан. Биган ки вақте ма сухан менависам ку ма як боре ки сухан амада мегирам пешниҳод мекунам ку ма дарав гирифта намехонам ура. Ма медонед чӣ қадр шоирора ғам метиҳам барои суханам. Ина иҷаша и хелка, ина иҷаша не хелка. Бо як хел суханора худам мегирам ҷобаҷо мекунам сухани шоира. Худам мегирам ҷобаҷо мекунам, шоир худаш гӯш мекунам, мега апай Фируза молодец, мега зурай фаҳмишада. Не, серьезно, ма айқади куча намегирам сухана бихонам. Ма у сухана чӣ қадр ҳама ҷоша ҷобаҷо мекунам, мисол тарҷума мекунам, ма қофияи вай суруда аҳамият метиҳам, вай сухан аҳамият метиҳам. Ягон суруди ма бемаъне нестай. Ҳама суханои ма хубай. Апа Фируза саволига салом алейкум. Гапи акай доди худора давом метам дар Таҷикистон нюз 3 рӯз пеш ҳами гапе ки акай доди худо гуфта бо сурати шуморо мондагиян имина да шумо бароям треки футон ҳами гапа гуфта мондагиян. Мумкин? Шумо ҳами чиза хитон дидем? Озе ака мара бисёр ҳами компромат мекунан, бисёр гапҳои ҳами провокатсия мекунан, ҳами хай меган ака чие ки вақте ки меган аюда ай набуданада буданад хубай. Чизе меган намеган ма санъаткору ма аввалаш ки як гапай мисол ина ма дар инстаграму дар тамоми ҷо як вақт камтар сарм вайрон буд бушават мекардам. Нахайпи були. Ма певица нестам, ма артисткаям. Ма артисткаям. Ма ҳам актрисаям, ҳам ҳофизаям, ҳам рақосаям, ҳам блогерам, любой чӣ ҳастам. Фаҳмидеси шумо? Барои ма артистка рол бозӣ мекунам. Ма барои популяр нишидани худам любой рола бозӣ мекунам. Не ки дар зиндагӣ ма ихели одам нестам. Барои чӣ ма то ҳозир ҳамун корои хеле ма давом надодум? Барои ки ма ҳам хеле одам нестам. Ма як биромадам худма нишон додум. Мақсад апа Фирузаҷон ҳами ҳози шумо падназоратен ҳар як суруди шумо ки мебурояд бояд ягон кас ҳеҷ камара назорат намекунам, ма худ худма назорат. ҳози мақсад ҳама чӣ соза ай мо ҳами чизои новостира мебинем ки то штои халиу хали бо хостем хай савола битем хай бо нақшид ки ма эҳтиром мекунам давлати худмона. Ма эҳтиром мекунам аввалдараҷа падари азиз муҳтарам ҷаноби олира ва эҳтиром мекунам пешравии Тоҷикистона. Ма ҳама хидухтаре ҳастам ки ман намехоҳам ки ҳеҷ вақт дар ягон ҷо давлати мара паст бизананд, миллати мара паст бизананд. Яъне ки мутаассифона яке аз онҳо тоҷики худмона як ҳаёт паст зада омадагиай то охира паст зада мерава. Барои чӣ? Барои ки мебахшем ай маданият бисёр мардуми мо дурай. Оли ба маданият расидана хела мезананд, як асри дига мезананд ки ба маданияти вуҷуди Тоҷикистон бирасанд. Не ки бисёр курнамаканд мардуми мо. Барои чӣ бугӯ? Барои ки ин қадар Тоҷикистони мо пеш рафтааст, барои ободшавии Тоҷикистон ба ҷои дастгирӣ кунанд мардуми худша дастгирӣ кунанд. Агар ҳами дар ҷаҳон агар дар бахилӣ, дар шайтонӣ, дар кунҷковӣ ягон вай шаваку конкурс ба фикри Тоҷикистон якум ҷора мегирад. Не, рост Тоҷикистон якум ҷора мегирад. Барои ки мардуми мо беҳад кунҷковай. Дар кор нестад. Ҳами гап бидина ака Рустам хелиш як кунҷкова ин. Ҳамешина ҳами да 4-5 каша мегира. Рафаэль да чака мераса ака Сулаймон. Оли бо чота хати шумо. Не, оли бо хати шумо красива гап задеста. Барои ки ин худаш дар ҳаво шуморо дида. Худаш ҳаво биромада шуморо дида ёра да пасти. Барои ки худаш ҳамиҷа явна маълума ки барномаи дигари да 1000 рамат ки хай шумо омад та ҳар як барнома да ҳамаро ҳам хали мегӣ. Ҳеҷ вақт бояд одам айбаландӣ нигоҳ накунад. Айбаландӣ нигоҳ кардӣ як рӯз не як рӯз ба даҳан мезанӣ. Фаҳмидеси? Як рӯз не як рӯз ба даҳан мезанӣ. ҳами одам меган одамизод ай хоксорӣ баҳра мебарад. Меган хоксор бош. 100 мо знаменитиам бошем ку ягон шохудами зиёдӣ надорем. Аму ранги аму одами одӣ, мо ам ранги аму одаме. Ӯ ам ранги моай, мо ам ранги амоем. Барои аму мора фарқият мон дар чие? Фарқият мон дар ами талант монай, дар кор монай, дар вазифа монай. Дигар ягон фарқият надорем. Худованд ҳар як одама одам офаридай. Мусулмону кофири хеле офаридагӣ нестай худованд. Религия иҷа ягон дахолат надорад. Худованд ҳамаи моро одам офаридагӣ. Барои мо ҳама вақт бояд одам бошему, фаромӯш накунем ки мо инсонем аввалдараҷа. Тамом.
необходимо отказы от темы. مثلا дасаволите ҷавоб дим. Апайза шумо не в курсе, ма дарбораи ваин барнома да. И барнома я намуди барномаи чак чак гапу чап, яъни дарбораи гапу чапҳое ки буданд, ҳастанд ва шояд ки мешаванд. Анаки нигоҳ кунед ҳастаи блогеро, ҳастаи артисто ягон чи намефурашонанд, мебуранд сторис мекунанд ки видео мекунанд дарбораи ҳамон чи мегӯянд ё ки дарбораи ҳамон одам камтарак задивар чи мегӯянд. Яъне ки афе чапак ки ҳами гуфтем ку ҳами чиковида якум ҷои ҳариора хонда намешавад. Ма бовар кард нем кари мекунам. Нигоҳ намекунам даже не практина нигоҳ самре охир намешавад. анани формати барнома ки мисол муҳтарам Сулаймон шумо омадед наму дараги мизерни чизе ки дошта ягеро гуфте дафто успокоились барои ҳамон раҳмат буду барномаи мара. Вот. Сулаймон брат, абдурӯзӣ камтарак шӯхӣ карден, прикол карден, нисбат ба ӯ намедонам лично барои ман как зритель нормальный буд. Лекин комментариёро хондам ва чанд одаме ки дар берун дидам баъди ҳамон чиз мара гуфтанд ки перебор шид, бояд ихе меган ухе меган. Ба фикри худат перебор буд приколотон? Именно Абдурозиқ Кати. Абдурозиқ Кати рости гап мо ягон чи тайёр кардагина будем. Именно Абдурозиқ Кати. Импровизация шид, да? Маш импровизация буд. Абдурозиқ барои ман для меня он маленькое чудо астам. Барои ки вай дуан вай ҳам ки харизма додагӣ, ҳам ки талант додагӣ, ҳам ки ақл додагӣ, бо ҳам ки маданият додагӣ. Да вай бачада. Ман дар саҳна агар тамошо кунед ман ягон хеле лично ман нисбаташ ягон хел вай накардам. Шӯхӣ ҳам накардам, барои ки ман шӯхӣ кардани набуд. Ман хостам хатвай фақат савол ҷавоб кунам. Ҳай ҳаҷмидоро, актёро ин одамоянд ки ҳамун нахаду персонаж нигоҳ карда уже импровизация мекунанд. Вай ман карда намешавад. Вай омада рафтан меҷад гап мехат мебурад, барои ки кори душвора мегӯям. Абрӯз саҳна бовардем. Ягон чи тайёр набуд, не ки ба фикри ман мо ягон лишни чизамонда позволят накардем. Абрӯзик худаш ҳар рӯз прикол карда мегарда. Мисол баронам да историяш бохи истодат мебарад. Худшам чи ба вайра чи намегам. Мисол мекунам ку ҳам патипаж ягон хел приколо мекунам худшонам. Ҳамо барон худаш против буд ҳами тема? Не. Ҳама сатфои ман просто гапи одаморо чи кард. Лично барои ман это нормально. Гуфти апай Фируза, это было шоу. Брат, пранки ки мо кардем. Нигоҳ кунед апаҷон. Мо кати акай Сулаймон ҳам шоу душанбе пранк кардем, да? Мо в курсе. Апай Фируза онҷо будем. Ҳама буд. Нигоҳ кунед апа вақте ки ҳамун темои бо аввалар агар бигем урин фалон ма як худам тоқа апа. ғайр аз шумо бо чанд одаме ки ҳамунҷа буд ҳами одамои шинохта як худам тоқа кати баром хестам ҳамара пранк кардам апа. ҳамара эхе гирем, если в общем взять. Бурни кади, бурни шидам. Бо ғайр аз и Инстаграм да тичи, Ютуб фалон. Анаки брат, контакт дарбораи ҳамин. Именно ҳамин чиза хайр ҳо кардам да кардем. Риск дошт ҳамин? Конечно. Ҳамин пранки ки мо як кардем. Барои ҳамаи ҳамин тамошобинон мегӯям ки ҳамин пранк по своей структуре он очень был рискованный. ҳам хеле рискованный пранк буд ки мо ҳамин дар таво манам мегӯям худмон дар таво уверен будем. Худам бовар кардам. Ва ҳамин мо фақат тема доштем ки пранк фалон хел. Ҳама импровизация ягон чиша мо пешакӣ маслиҳат кардагина будем ки ту мегӯи ихе мекунӣ. Операторо не в курсе буданд, режиссёр охранои ҳаят ягон кас в курсе набуд ки ҳаминҷа пранк мешавад, ҳам хел мешавад. Ҳеч ки набуд. Это было хорошо, потому что ҳама в курсе бебуд неинтересно. Намешид бовар Это намекард. ранги ҳо телефони мара шикаст бориз гирифта. Мора мо ду каса вай кардем, ҳеч ки намедонем. Ҳамин чизо просто вақте ки унҷа мисол шиносои манам бисиёр буд. Ай бобчо ин барнома ҳама одамо буданд ки любой момент як искра агар ҳамунҷа мешид ҳамунҷа ҷанги настоящий мешид. Як искра кам тараки дига агар мера ҳама ҷа ганда медам ошнои ман мисол меомад ҳамин дӯстам ягон хел мекашид ягон хел як искра мешид
барнома карточный домик развалился, барнома мешкас моя медзудан намедон худо меган чи меши, яъне ки риски ки ҳамин пранки ки массовый пранк над телезрителями и над зрителями такой очень сложный жанр по своей структуре. Молодец. Да, у вас получилось. Я хорошо. Хай рисковать бекин, он оя тоҷики худ модар Россия гирифта касари бая кадайку, аму коронавирус че номаш, ҳамура бисол кадай, ина ози меган 1 сол то 5 сола бояд вай кунаша. Ина барои як чизе ки рисковать кард. Чизи ку бугу ина бози. آخر برنامه دارم. بله. احتیاج جونا کار کردن در کار. احتیاج جونا ای بلوگرها را کارشون خیلی نسامم دیلی. ولی خیلی بگیریم میام این روسیه دبینه یک کارای میکنن آدمو را میزنن در پیش آدمو خودشون میغلطونن یک کارای نمی. باز بگیریم در همین روسیه کو شوده ای همه دا بلوگرها نمره 1 رفتستیان. بلوگеры Россия номер 1 графтесян. Ай шоу-бизнесш да. Шхели ки просмотри ки уо дора, шоу-бизнесш надора. Шхели ки классои ки уо мегира шоу-бизнес. Шхели ки миллион подписчикои ки уо доран, шоу-бизнеси Россия надора уқа. Бари аму блогерошон узи номер 1 графтесян Россия. Бари ки чи? Бари ки вайо бисиёр амик видео роликои худшона бисиёр рискованно мекунан. Як чизи мекунан ки мардам да интерес нишава. با просмотрой шумо мегиранд. Хай барои мо аз ин рӯ нигоҳ накарда шумо ҳам кӯшиш кунед ки чтобы ҳамаи видеотон ба маъне боша. Ай рӯи я зиндагӣ бигирем бикунед. Ай мисол ҳамун хубай гандашай ки ай рӯи ҳамин як қисми ҳамин ҳаёти ҳар як таймо худаш уже ҳамин ваяй як чизи киногия уже, як история уже, як сценарий уже. برای همون کوشش کنیم بکنیم ایاگونجو کی استوریا کی هم خیلی سخت گذشته استوریا کی خوب گذشته استوریا کی بهتریش دیگه ای همون استوریو بگیرین خودتون ویدیو رولیکای جالب بسازین انا بعد شما نگاه کنید چقدر پراسموترات توضیح می‌بره که هر یک مردم هر یک آدمی هست که دل شکسته میخوام رولیک تماشا کنه یا آدم میخواد که همین وقتش خوش شوه یا رولیکتی همون چیز که شما همون کار خودتون خوشو پیش میبرین یکی از اونها این بلوگرای روسیه Estamos parando de donde como agar ostru baraya atıyoruz. Ne? Ama blogger, burni blogger. Bayram medonu, bayram. Ko'siga avval namishnoqtum, bayaki ya rolikshani shonum dodan. Я джора тамошо кардам, ай хандара бурдум. Гуфтам действительно идеона буда. Я хопча танга гирифта буda телефон харид. Я хопча танга. У тангора гирифта ашан дуромади, ё? Брат. Медроман фамидим ҷада хели чой, хой, там кофе, кофе. Боже мой, ма гуфтам у телефон фурӯш ба фикрам я рӯза кори савдоша мебарам то сара танга ҳисоб мекунам. Рама да пап. Вопросы? Хонадаро берам ва мекунам я ҳафта пулира ҳисоб мекунам. Хай соза. Не, и ам як чиз интересния. Нигоҳ кунед танга гирифта, телефон харид рафта, як куча танга. Бо чӣ наёфтем? Чӣ мегӯям? Ма бездрама кофтани будам, чтоб действительно удеона шава. Баъд кофтем, апа ин қайг ёфтем, баъд 1 сума, 3 сума ёфтем, баъд канал бо осонтар шид. Хай всё равно танга буд ку, як куча танга буд. Бо чӣ хеле бурди сабдиша? Да чӣ бурди сабди? Да сатил. Сатила бо аханои ашан сирм карда. Иста ман гуфтам ма телефон харӣ омадам, мега сатил карди мумкин нест. Аё ба фикр шок шидаган. Ягон ака агҷо медонад ки блогера охеол мегӯяд ки ягон шарикаш нести чӣ? Рамада паш. От вас слышать такое для меня, я бы не сказал, нахали честь фалун, неки очень приятно, потому что я вас сильно очень уважаю. Азор Рамад, саволо. Салом ҳамада, я бори дига. Оиди аму блогерои Россия гап зада сабден апай Фируза нав шумо, я саволтон доштам, шуморо ба Ольга Бузова баробар мекунан, оиди ам чӣ гуфтани? Бале, ин чизоро ма бисёр хондагим дар комментариё, барои чи ами Ольга Бузова оз яке аз санъаткорои знаменити Россия медонена, барои ки вақташ да уро ҳеч ка қабул накард, ранги хеле просто как на самом деле гуфти ами мебахшен за грубость ранги идиотка принимать мекардан хеле да наивно мегуфтанша не ки анаму наивностишка тику хеле зад бромад аму версия хача
точкаи хача гирифт фудухта. Баряму мара ба уам баробар кунан, значит у меня есть то, что у меня, я есть дорум ки, значит имрӯз мара мисол гап худо ба шукр дар тамоми ҷои чихеле ки додарам қайд кардан мара дар комментариҳо мирд дарак меганон ки ай пеш мебинан мерезан. О мешавам. Мне этого достаточно. Ягон таю, ай пеш омада мара гуфтан ки шупай хеле кади, наоборот. Наоборот, дар Россия ҳам ана мехелам, дар любой ҷо мебинан ана мехелам, бо наоборот ҳама бо ки соф ами пир кампир кӯдако ай ҳама дили мисол ёфтани пир кампира бисёр мушкил аст ва ҳар кас қабул намекунад. Лекин як ҷо мерам, ягон пири кампир мебинам, мегӯям во Фируза, мара вақт хуш мешавад, як кӯдак мебинам во Фируза. Ки усу мерам кӯдако фу мегӯям синема мегӯям не очень приятно. Значит мара тамошо мекунанд. Вес Тоҷикистон мара мебинад. Ҷое мерам ба худо ай ҳами гаи саркардагӣ то ҳамаи чизаш ҳурматро мекунад. Ягон ҷода мара ноэҳтиромӣ кардагӣ нестанд дар Тоҷикистон ва берун аз Тоҷикистон. Мне этого достаточно. Ман донам ки мара ноҳурматӣ мекунад, мегӯям ки ситина ман хато мекунам, ман бояд як ҷо бишинам, ман бояд дига гап назанам. Не. И чизе ки шумо ҳами мардум дар комментария мебинад, это комментария. Ва комментировать мекунам. А то, что вживую, это другое. Барамун ма достигла своё, ма дар зиндагӣ ҳамаи чиз ма рӯпуш кардам, дигар дар ин дунё чихе бугум ормон надорам, ки бугум ки ормонои ман монду, ормонои ман шикаст. Ма чизе хостам, худованд мара дар зиндагим дод. Барамун ма дальше двигаться мекунам, бо дальше мухлисо ма хирсан карда мегардам, барои ки ман бо мухлисо зинда ҳастам. ҳамин темае ки ҳози ҳамиҷа дар рафтеста ҳами хали яке бромадесеё ки постановка яке ма импровизация мекунам. Ина ма наброска кардагим. Ҳам иш ҳам уш. Наброска кардагим. Постановка. Манашо чи постановка ҷамъ шава, ира постановка мегӯям. Нера оз мегӯям ман тина мепарто ина хемисо. Это не постановка. Ира мара роӣ кард, аки да камин давай. Это не постановка, правильно? Да, надпис менависа ки Рустам дишея бавай зад. Ба анати зад. Дар номи видео? Не, хеле намеки медонӣ барои чи брат? Барои ки ту просто блогери. Хотирасон мекунем ки сарпарасти барномаи ЧАК ЧАК ГАПУ ЧАП обҳои анархист киста радикол. Не хаб коз реклама таме биранд ҳама коз ҳамиҷа дар реклама рафтеста ҳар як меҳмони ки меояд ягонсумишон метӣ ё ки фақат дар ҷеби худат мезанӣ. Худо ба шукр я намуди не худо ба шукр я намуди урвиндаем ки меҳмонои барномаи ма намхе мухтоҷи пул нест. Конечно, апа фируза оз як кас биро як мухтоҷи пул туи заказ кина шумо бе пул мере напаҷон. Мухтоҷи пул ига вообще нодуруст аст. Боварам ки барнома дигар. Ина мо шоми душанбе мерем, мо пул бигем ида. Не, ними ози. Бояд ами кал бояд ку. Нигоҳ кар. Худози дар киса ами апа фируза мисол ягон сумона ҳаму изо мекашам. Да бигит барои ки апай фируза як уривинда ҳаста ки неки охи намемона намемона охи абиндаш дамия хами дилшада агонсам бите брат хар бурори набуто файла био гушке био купол барабутейна био гапи апашкара да заминаму саоли май бояд ҷавоб диҳам не ту пул бурор бутейна конечно сао